салом арз мекунем ба шумо бинандагони гиромӣ ва алоқамандону дӯстдорони варзиш. Айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар варзишгоҳи Борбад қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матинро бо варзишгарони соли таваллудашон 2006 баргузор намоем. Нафта намонад ки барнома бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш шаҳри Душанбе таҳия мегардад. Маслиҳат медиҳем моро муддати ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеш моро бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барнома шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии таҳти рақами 1 Абдураҳим Раҳимов. Абдураҳим Раҳимов дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ноҳияи Рӯдакӣ таҳсил мекунад. Вай ба гӯштини ҷудо рағбати зиёд дорад. муддати 10 моҳ аст ки нозикҳои гӯштиниро аз мураббӣ Ҳасан Носиров меомӯзад. Мавсуф танҳо дар як мусобиқаи шаҳрӣ ширкат варзида ҷойи дуюмро соҳиб шудааст. аз паҳлавонҳои маъруфи тоҷик Расул Боқиевро меписандад. омӯзиши забони модарӣ ва адабиёти тоҷикро дӯст медорад. иштирокчии таҳти шумораи 2 Муҳаммад Ашуров. муҳаммад Ашуров хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. мавсуф дар риштаи гӯштини ҷудо тамрин мегирад. аз фаъолияти машқварзиаш 1 сол сипарӣ шуд. номбурда мусобиқаи нахустинро бо касб кардани зинаи аввал хотима бахшид. аз паҳлавонҳои маъруфи тоҷик Комроншоҳи Устопирионро меписандад. дар мактаб ба фанҳои дақиқ таваҷҷӯҳи бештар медиҳад. мехоҳад дар оянда ҳуқуқшинос шавад. иштирокчии сеюми барнома Амир Шафиев. амир Шафиев дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ноҳияи Рӯдакӣ таҳсил мекунад. тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро дӯст дошта доимо ба обу тоб додани бадан машғул аст. ба варзиши рақами 1 низ таваҷҷӯҳ дорад. вай мухлиси дастаи футболи Ювентуси Италия мебошад. орзу дорад то дар оянда футболбозӣ касбӣ шавад. иштирокчии таҳти рақами 4 Шодмон Азимов. шодмон Азимов хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. дар риштаи варзиши сабук тамрин мегирад. нозикиҳои ин намуди варзишро аз мураббии ҷавон Рустам Давлатов омӯхт. номбурда 4 маротиба қувваашро дар мусобиқаи давидан ба масофаи 3000 метр санҷида муваффақ шуд. вай ба футбол ва волейбол низ таваҷҷӯҳ зоҳир менамояд. иштирокчии панҷуми барнома Шорух Ҳомидов. шорух Ҳомидов дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ноҳияи Рӯдакӣ таҳсил мекунад. вай ба бокс шавқ дорад. аз мӯзисонҳои маъруфи ҷаҳон Майк Тайсони амрикоиро меписандад. омӯзиши забонҳои хориҷиро дӯст медорад. мехоҳад дар оянда тарҷумон шавад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Мустафо Тағоев. мустафо Тағоев хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. тӯли 2 сол аст ки нозикиҳои гӯштини ҷудоро аз мураббӣ Ҳасан Носиров меомӯзад. мавсуф дар сабқати нахустин ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. дар мусобиқаи минбаъда хубтару беҳтар қуввасанҷӣ карда мақоми дуюмро гирифт. аз паҳлавонҳои маъруфи тоҷик Комроншоҳи Устопирионро меписандад. дар мактаб ба фани забони англисӣ таваҷҷӯҳи бештар медиҳад. мехоҳад дар оянда тарҷумон шавад. дӯстони азиз, инак мегузорем ба муаррифи ҳайати ҳакамон. омӯзгори тарбияи ҷисмонӣ Умед Ҷураев. Рустам Давлатов, мураббӣ, оид ба варзиши сабук.
бинандагони гиромӣ, инак мезонем ба шарти аввали барнома шарти навбатӣ баскетбол ном дорад ки ба ҳар як иштирокчӣ се имконияти дода мешавад. барои иҷрои ин шарт абдураҳим раҳимовро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо уштаки довар шарти аввали барнома оғоз гардид. акнун мебинем ки абдураҳим раҳимов чӣ гуна шартро иҷро мекунад. хуб, сараввал омодагӣ мебинад. аҳсан мегӯем, як кафкубӣ мезанем. бениҳоят партофти хуб буд ки ба ҳалқа ворид шуд. акнун партофти навбатиро мебинем. мисли варзишгарони касбӣ партофт намуд. аҳсан мегӯем. қариб буд ки партофти дуюм ҳам ба ҳадаф мерасид, вориди ҳалқа мешуд, вале мутаассифона ба ана ҳамин ҳалқа расид. акнун як имконияти дигар дорад. абдураҳимро зарур аст ки бояд эҳтиёткунона онро ба ҳадаф расонад. мутаассифона абдураҳим раҳимов аз се имконият танҳо як тӯбро вориди ҳалқа намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии дуюми барнома. тамошобинони азиз, акнун муҳаммад ашуров омодагӣ мебинад ва партофт мекунад. қариб буд дӯстони азиз, вориди ҳалқа мешуд, вале мутаассифона аз ҳалқа берун шуд. имконияти навбатиро мебинем. мутаассифона партофти дуюм ҳам бенатиҷа анҷом ёфт. як имконияти дигар дорад. дар ҳолате ки ин имкониятро самаранӯ истифода намояд, метавонаст ки соҳиби имтиёз гардад. афсӯс. дӯстони азиз, муҳаммад ашуров шартро бенатиҷа анҷом дод. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди амир шафиев. амир шафиев иштирокчии таҳти рақами 3 омодагӣ мебинад. дӯстони азиз, ва бо уштаки довар шартро идома медиҳад. партофти аввалин вориди сабад нашуд. акнун имконияти навбатиро мебинем. аҳсан мегӯем. бинед ки бениҳоят як партофти хубе буд ки дохили сабад гардид. шояд ин партофт ҳам ҳамин гуна анҷом ёбад, вале мутаассифона партофти сеюмин бенатиҷа анҷом ёфт. дӯстони азиз, амир шафиев натиҷаи абдураҳим раҳимовро такрор намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба иштирокчии таҳти рақами 4. шодмон азимов омодагӣ мебинад. дӯстони азиз, қариб буд, бинандагони гиромӣ, вориди сабад мешуд, вале мутаассифона аз сабад берун гардид. ду имконияти дигар дар пеш аст. шодмонро зарур аст ки бояд шитоб накунад, бо диққат нишон гирифта ва сипас партофт намояд. аҳсан мегӯем, аҳсан мегӯем. дӯстони азиз, шодмон азимов натиҷаи амир шафиевро такрор намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба иштирокчии таҳти рақами 5. инак шорух ҳомидов аст. дӯстони азиз, мебинем ки чӣ гуна шартро иҷро мекунад. бисёр як партофти қавӣ буд, вале вориди сабад нагардид. аҳсан мегӯем. бисёр як партофти хуб буд. бинед ки дӯстони азиз, имрӯз ин варзишгарон фаъол ҳастанд дар шарти якуми барнома. офарин мегӯем. бисёр як партофти ҷолиб буд. дӯстони азиз, шорух ҳомидов шартро хубтару беҳтар иҷро намуд ва тавонист ки аз се имконият ду тӯбро вориди сабад намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати мустафо тағоев. иштирокчии ниҳоии барнома аст. бинандагони гиромӣ, акнун мебинем ки то кадом андоза аз ӯҳдаи иҷрои шарт мебарояд. партофти аввалин бенатиҷа анҷом ёфт. имконияти навбатиро мебинем. офарин мегӯем. хело як партофти қавӣ буд ки вориди сабад шуд. мутаассифона партофти сеюм бенатиҷа анҷом ёфт. дӯстони азиз, мустафо тағоев аз се партофт танҳо як тӯбро дохили сабад намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт шорух ҳомидов дастболо гардид. шарти аввали барнома аз баскетбол шурӯъ гардид. дар натиҷа шорух ҳомидов аз ҳама бештар имтиёзро ба даст овард, чун 4 иштирокчӣ. натиҷаи якхела нишон додан ҳайати ҳакамон ба ҳар яке он 4 холиро лоиқ донист. дӯстони азиз, инак расем ба шарти дуюми барнома. шарти навбатӣ машқи бодибилдинг мебошад.
барои иҷрои ин шарт Абдураҳим Раҳимовро даъват мекунем. дӯстони азиз, Абдураҳим Раҳимов шартро шурӯъ намуд ва ёдовар мешавем ки ба ҳар як варзишгар 30 сония вақт дода шудааст ва дар муддати 30 сония бояд онҳо бо қувваву нерӯи дастони худ 35 килограммро бардоранд. ҳамин таҷҳизоти варзиширо ки мебинед, дӯстони азиз, 35 килограмм вазн дорад ва иштирокчиён бояд бе ягон хатогӣ ин амалро иҷро намоянд. бинандагони гиромӣ, Абдураҳим Раҳимов тавонист ки дар муддати 30 сония амали мазкурро 18 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Муҳаммад Ашуров. инак Муҳаммад Ашуровро мебинем. аҳсан мегӯем, бояд ҳар як варзишгар ана ҳамин гуна амалро иҷро намоянд, ба худ як масофае дорад ва бинед ки бисёр хуб иҷро карда истодааст, дастони худро то охир рост мекунад. албатта иҷрои ин амал барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои даст, мустаҳкам гардонидани мушакҳои миён бисёр як таъсири мусбат мерасонад ва акнун мебинем ки дар муддати 30 сония чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. Муҳаммад Ашуров амали мазкурро дар муддати 30 сония 25 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Амир Шафиев. Амир Шафиев омодагӣ мебинад ва бо ишораи довар акнун ба шарти барнома мепардозад ва бисёр мебинем ки барои Амир Шафиев мушкил аст иҷрои ин амал ва ӯ метавонад ки мувофиқи қувваву нерӯи худ ин амалро иҷро кунад. сонияҳо сипарӣ шуда истодаанд. дӯстони азиз, аз сабабе ки Амир Шафиев ба хатогӣ роҳ дод, иҷрои амали ӯро ҳайати ҳакамон 20 маротиба ҳисоб намуд. навбати Шодмон Азимов фаро расид. инак Шодмон Азимовро мебинем, дӯстони азиз, чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кору бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз варзишгоҳи Борбад манзури шумо гардонида истодаем ва ин варзишгарон акнун имрӯз бо як ҳадаф омаданд ки дар барномаи матин ғолибияти софро ба даст биёранд. албатта ҳар яки онҳо мақсади ғолибияти софро ба даст овардан доранд. дӯстони азиз, Шодмон Азимов аз сабабе ки ба хатогӣ роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои шарти ӯро 24 маротиба ҳисоб намуд. навбати Шорух Хомидов фаро расид. иштирокчӣ таҳти рақами 5 омодагӣ мебинад ва Шорух Хомидов дар шарти аввали барнома ғолибияти софро ба даст оварда буд ва мебинем ки бениҳоят бо суръати сустар ин амалро иҷро карда истодааст. ӯро зарур аст ки бояд каме суръати хешро баландтар намояд, зеро сонияҳо сипарӣ шуда истодаанд ва 30 сония вақт дода шудааст ки дар муддати 30 сония бояд ин варзишгарон ин амалро ҳарчи зудтар иҷро намоянд. дӯстони азиз, Шорух Ҳомидов дар муддати 30 сония амали мазкурро 14 маротиба иҷро намуд. навбати Мустафо Тағоев фаро расид. инак Мустафо Тағоевро мебинем, бинандагони гиромӣ. бисёр ин як машқи хубе аст, машқи бодибилдинг. дӯстони азиз, барои анаҳмин мушакҳои дастро боз ҳам пурқуввату боз ҳам қавитар гардонидан ин амал бисёр як таъсири мусбат мерасонад ва албатта ин варзишгарон имрӯз аз зудаи иҷрои ин шарт ба хубӣ баромада истодаанд. Мустафо Тағоев амали мазкурро дар муддати 30 сония 19 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Муҳаммад Ашуров дастболо гардид. дар шарти дуюми барнома тағйирот ба назар расид. акнун Абдураҳим Раҳимов бо 19 хол ба садри ҷадвал баромад. Шорух Ҳомидов бо 17 имтиёз дар ҷои дуюм мавқеъ гирифт. мустафо низ 17 холро соҳиб аст. амир дорои 15 имтиёз буда, Шодмон 14 холро касб кард.
тамошобинони азиз, инак расем ба шарти сеюми барнома. Шарти навбатӣ машқи болофишорӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт Абдураҳим Раҳимовро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо штаки довар шарти сеюми барнома оғоз гардид. акнун мебинем ки Абдураҳим Раҳимов чанд маротиба амали мазкурро иҷро мекунад. хеле хуб шартро иҷро карда истодааст. иҷрои ин амал озод аст. ҳар як нафар метавонад ки мувофиқи қувваву нерӯи худ ин амалро иҷро кунад. шумораи ададҳо ба 16 расид. дӯстони азиз, Абдураҳим Раҳимов тавонист ки амали мазкурро 20 маротиба иҷро намояд. навбати Муҳаммад Ашуров фаро расид. Муҳаммад Ашуров амали мазкурро иҷро карда истодааст. офарин мегӯем, бисёр хуб иҷро карда истодааст машқи болофишориро. иҷрои ин амал барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои даст, барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои бадан бисёр як таъсири мусбат мерасонад. дӯстони азиз, ба ҳар яке шумо тавсия медиҳем ки метавонед ки ин амалро ҳама рӯза иҷро намоед. шумораи ададҳо ба 35 расид. аҳсан мегӯем. бинед ки Муҳаммад Ашуров боз ҳам кӯшиш карда истодааст ки машқи болофишориро ҳарчи зудтар ва ҳарчи зиёдтар иҷро намояд. аҳсан мегӯем. бисёр як ҳунари хуби худро нишон дода истодааст Муҳаммад Ашуров. Муҳаммад Ашуров амали мазкурро хубтару беҳтар иҷро намуд, яъне иҷрои амали ӯ 50 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Амир Шафиев. шумораи ададҳо ба 20 расид. бисёр як бо суръати баланд амали мазкурро иҷро карда истодааст. ҳар як лаҳза довар ба ӯ ишора мекунад ки то ин ки қоидаи машқро дуруст иҷро намоянд, қоидаи машқро риоя кунанд, зеро ҳар як намуди машқ ба худ як қоидае дорад. ҳар як нафарро зарур аст ки бояд дар иҷрои амал қоидаҳоро дуруст ва дақиқ диққат бидиҳанд. Амир Шафиев амали мазкурро 44 маротиба иҷро намуд. навбати Шодмон Азимов фаро расид. мебинем ки амали мазкурро бисёр эҳтиёткорона иҷро карда истодааст. албатта довари бо таҷриба аст. ҳар як амали онҳоро, ҳар як хатогии онҳоро ба назар мегирад ва ишора мекунад ки то ин ки иштирокчиён бехатогӣ амалҳоро иҷро кунанд. Шодмон Азимов амали мазкурро 21 маротиба иҷро намуд. навбати Шорух Омидов фаро расид. шумораи ададҳо ба 20 наздик шуда истодааст. шорух кӯшиш карда истодааст ки аз ӯдаи иҷрои шарт ба хубӣ барояд. аллакай мебинем ки хаста гардидааст. Шорух Омидов машқи болофишориро 25 маротиба иҷро намуд. навбати Мустафо Тағоев фаро расид. акнун бинандагони гиромӣ иштирокчии ниҳоии барнома аст ва мебинем ки
оё метавонад ки натиҷаи рақибони худро гузорад? ин ҳама аз худи Мустафо вобастагӣ зиёд дорад. Метавонад ки кӯшиш намояд он натиҷае ки ҳарифони ӯ нишон доданд, аз натиҷаи нишондодаи онҳо машқ болофишориро зиёдтар иҷро намояд. мустафо тағоев машқи болофишориро 32 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Муҳаммад Ашуров ғолиб омад. баъди хотимаёби шарти сеюм Абдураҳим Раҳимов ба мисли пешин садрнишин аст. Мустафо натиҷаи беҳтар нишон доду ба хатти дуюми ҷадвал баромад. Амир ва Шодмон соҳиби 23 имтиёзиянд. Шоҳрух бо 22 хол дар зинаи панҷум ҷойгир аст. дӯстони азиз, бо штаки довар шарти навбатӣ оғоз гардид. Акнун мебинем ки Абдураҳим Раҳимов чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. Ёздараст мешавем ки ба ҳар як иштирокчӣ 30 сония вақт дода шудааст ва дар муддати 30 сония бояд 20 килограмм вазнро бо қувваи пой бардоранд. аҳсан мегӯем ба Абдураҳим. хеле хуб шартро иҷро карда истодааст бо суръати баланд. Абдураҳим Раҳимов амали мазкурро дар муддати 30 сония 36 маротиба иҷро намуд. навбати Муҳаммад Ашуров фаро расид. инак дӯстони азиз, иштирокчии навбатиро мебинем ки Муҳаммад Ашуров аст. дар муддати 30 сония чанд маротиба 20 килограмм вазнро мебардорад бо қувваи пой. тамошобинони азиз, ин амал барои боз ҳам мустаҳкам гардонидани мушакҳои пой бисёр як фоидаи хубе дорад. Муҳаммад Ашуров амали мазкурро 38 маротиба иҷро намуд. навбати Амир Шафиев фаро расид. инак Шодмон Азимов шартро идома медиҳад. тамошобинони азиз, гуфтам ба мавриде аст ки дар варзишгоҳи Борбад тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. таҷҳизотҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки алоқамандону дӯстдорони варзиш метавонанд ки ба ин варзишгоҳ омада машқу тамрин намуда бадани хешро обу тоб бидиҳанд. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. иҷрои амали Шодмон Азимов 39 маротибаро ташкил намуд. навбати Шоҳрух Омидов фаро расид. инак Шоҳрух Омидов амали мазкурро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, албатта ба ҳар як нафар 30 сонияи вақт муқаррар карда шудааст ки бояд дар муддати 30 сония ҳар як варзишгар зираку ҳушёр бошанд, фаъол бошанд ва тавонанд ки шартро хубтару беҳтар иҷро намоянд. иҷрои амали Шоҳрух Омидов 35 маротибаро ташкил намуд. навбати Мустафо Тағоев фаро расид. иштирокчии ниҳоии барнома аст Мустафо Тағоев машқи бодибилдингро иҷро карда истодааст. хеле хуб шартро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, Мустафо Тағоев амали мазкурро 34 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Шодмон Азимов ғолиб омад.
дар шарти чоруми барнома абдураҳим шумораи холҳояшро ба 33 адад расонид. шодмон низ 33 холро ба даст овард. мустафо дорои 30 имтиёз аст. шоҳрух ва муҳаммад бо имтиёзҳои якхела 29-тои мақомҳои чорум ва панҷумро ишғол намуданд. дӯстони азиз, инак расем ба шарти панҷуми барнома. шарти навбатӣ машқи пауэрлифтинг мебошад ва ба ҳар як иштирокчӣ 1 дақиқаи вақт дода мешавад. барои иҷрои ин шарт абдураҳим раҳимовро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, шарти навбатӣ оғоз гардид. акнун мебинем ки варзишгарон то кадом андоза аз зудаи иҷрои ин шарт мебароянд. бисёр амали мазкурро хеле хуб иҷро карда истодааст ва гуфта намонад ки 20 килограмм вазнро ташкил медиҳад. иҷрои ин амал барои мустаҳкам гардонидани қафаси сина, барои боз ҳам хубтару беҳтар намудани ҳамин мушакҳои қафаси сина таъсири мусбат мерасонад. ёдрас мешавем ки ба ҳар як иштирокчӣ 1 дақиқаи вақт дода шудааст. бояд дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро ҳарчи зудтару зиёдтар, хубтару беҳтар иҷро намоянд. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд ва акнун мебинем ки чанд маротиба дар муддати 1 дақиқа ин амалро иҷро мекунад. дӯстони азиз, абдураҳим раҳимов амали мазкурро 53 маротиба иҷро намуд. навбати муҳаммад ашуров фаро расид. инак мебинем ки муҳаммад ашуров то кадом андоза аз зудаи иҷрои ин шарт мебароянд. муҳаммад ашуров амали мазкурро дар муддати 1 дақиқа 56 маротиба иҷро намуд. навбати амир шафиев фаро расид. амир шафиев амали мазкурро иҷро карда истодааст. ин машқи пауэрлифтинг аст дӯстони азиз ва мебинем ки иштирокчиён ин шартро хеле хуб иҷро карда истоданд. албатта дӯстони азиз, ҳар яке онҳо бо як мақсад омаданд ки дар ин барнома ғолибияти софро ба даст биёранд. барои ғолибияти софро ба даст овардан бояд ҳар як нафари онҳо кӯшиш намоянд ки ҳунару истеъдоди худро хубтару беҳтар нишон медиҳанд. дар чеҳраи амир шафиев хастагиро эҳсос мекунем. амир шафиев амали мазкурро тавонист ки 46 маротиба иҷро намояд. навбати шодмон азимов фаро расид. инак шодмон азимовро мебинем дӯстони азиз. бинандагони гиромӣ, албатта мо аз ин варзишгарон умеди зиёд дорем ва итминони комил дорем ки онҳо дар оянда боз ҳам яке аз варзишгарони бо маҳорат хоҳанд шуд ва метавонанд ки дар оянда дар дилхоҳ намуди варзиш иштирок намуда парчами Тоҷикистонро баланд мебардоранд. албатта яке аз воситаҳои махсус ки давлату миллати хешро муаррифӣ месозад дар арсаи байналмилалӣ маҳз ана ҳамин варзишгарон ҳастанд ки метавонанд ки бо
маҳорати хуби варзишии хеш бо ҳунару истеъдоди хуби худ метавонанд ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта иштирок намуда натиҷаҳои баланд нишон дода ва парчами кишвари азизи худро баланд мебардоранд. шодмон азимов амали мазкурро 60 маротиба иҷро намуд. навбати Шоҳрух Ҳомидов фаро расид. Шоҳрух Ҳомидов амали мазкурро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, акнун мебинем ки дар муддати 1 дақиқа чанд маротиба машқи пауэрлифтингро иҷро мекунад. ва мебинем ки бо як мушкилиҳои зиёд амали мазкурро иҷро карда истодааст. аллакай мебинем ки хаста гардааст. дӯстони азиз, дӯстони азиз, Шоҳрух Ҳомидов амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. навбати Мустафо Тағоев фаро расид. инак Мустафо Тағоев шартро иҷро карда истодааст. иштирокчии ниҳоӣ барнома аст ва мебинем ки чанд маротиба амали мазкурро иҷро мекунад. бори дигар хотиррасо мекунем ки 1 дақиқа вақт дорад Мустафо Тағоев ва мебинем ки дар давоми 1 дақиқа чанд маротиба машқи пауэрлифтингро иҷро мекунад. аллакай мо дар чеҳраи Мустафо хастагии зиёдро эҳсос мекунем. бинандагони гиромӣ, тамошобинони азиз, Мустафо Тағоев амали мазкурро 29 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Шодмон Азимов дастболо гардид. пас аз интиҳоёбӣ шарти панҷум тағйирот ба назар расид. акнун Шодмон Азимов садрнишин шуд. Абдураҳим Раҳимов бо 41 хол ба хатти дуюми ҷадвал фаромад. Муҳаммад Ашуро бо 38 хол ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. Мустафо Амир ва Шоҳрух дорои 35 холиянд. инак дӯстони азиз, бо иштаки довар шарти ниҳоӣ барнома оғоз гардид. акнун мебинем ки дар ин шарт аз миёни 6 нафари иштирокчиён то охир ки истодагарӣ мекунад ва айни ҳол онҳо қуввау нерӯ доранд ва мебинем ки қувваҳои онҳо баробар аст ва билохира дар ин ҷо иштирокчии таҳти рақами 4 аз идомаи бозӣ даст кашид. аз чӣ сабаб бошад ва мо умедвор будем ки ҳоло рақобатро то охир идома медиҳанд. ҳеҷ боке надорад. акнун 5 нафари иштирокчиёни дигар рақобатро идома медиҳанд. дӯстони азиз, дар ин ҷо иштирокчии таҳти рақами 3 низ аз идомаи бозӣ даст кашид ва 4 нафар варзишгарони дигар рақобатро идома медиҳанд. бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз варзишгоҳи Борбад манзури шумо гардонида истодаем. аҳсан мегӯем ба 4 нафар иштирокчиён ва мутаассифона дар ин ҷо иштирокчии таҳти рақами 5 аз идомаи бозӣ даст кашид. дигар натавонист ки қуввасанҷиро идома бидиҳад. иштирокчии таҳти рақами 6 низ натавонист ки дигар бо рақибони пурқуввати худ қуввасанҷӣ кунад ва дар ин ҷо 2 нафар иштирокчиёни дигар қуввасанҷӣ карда истоданд. акнун мебинем ки қувваҳо баробар аст. аҳсан мегӯем ба ҳар дуи ин иштирокчии таҳти рақами 1 ва иштирокчии таҳти шумораи 2 рақобатро идома дода истоданд. ҳар дуи онҳо мехоҳанд ки дар ин шарт имтиёзи баландро, имтиёзи зиёдро ба даст. акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ки аз миёни онҳо ки дар ин шарт ғолибияти софро ба даст меорад. офарин мегӯем ва мебинем ки ҳоло ҳам қувваҳо баробар аст. дӯстони азиз, албатта иҷрои ин шарт, иҷрои ин машқ барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои миён, мустаҳкам гардонидани мушакҳои пой хело таъсири мусбат мерасонад ва дар ин ҷо билохира иштирокчии таҳти рақами 2 аз идомаи бозӣ даст кашид. тамошобинони азиз, фикр мекунам ки ин шарт ҳам барои иштирокчиён ва ҳам барои шумо бениҳоят ҷолибу шавқовар гузашт.
ва ҳамин билохира аз биёни 6 нафар варзишгарон Абдураҳим Раҳимов дастболо гардид. дар шарти ҳалкунанда Шодбон Азимов натиҷаи хубтар нишон доду мавқеашро дар садри ҷадвал нигоҳ дошт. Муҳаммад Ашуров бо 47 хол дар ҷои дуюм, баъдан Абдураҳим Раҳимов қарор гирифт. Амир дорои 44 хол, Мустафо соҳиби 43 имтиёз ва Шоҳрух 42 холро ба даст овард. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матн ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. зинаи севуми барномаи матнро Абдураҳим Раҳимов касб намуд. аҳсан мегӯем ба Абдураҳим Раҳимов, ки тавонист ки дар барномаи имрӯза бо кӯшишу заҳматҳои зиёд мақоми ифтихориро аз они худ намояд. ман аз худам бовар надоштам ки ҷои севумро ишғол мекунам. аз ҳама варзиши қин ин ба ман болофишорӣ буд, ки ман дар он натавонистам. дигар шартҳо барои ман начандон мушкилтар буданд. ман дар варзиши ҷудо машқ мекунам. мехоҳам ки дар мусобиқаҳои баъдӣ сазовори ҷои аввал гардам ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. мақоми дуюмро Муҳаммад Ашуров касб намуд. аҳсан мегӯем ба Муҳаммад Ашуров, ки ин варзишгар ҳам яке аз варзишгарони зираку ҳушёр, чусту чолок ва бениҳоят варзишгари фаъол буд, ки тавонист ки дар барномаи имрӯза мақоми дуюмро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем. аз ҳама шарти мушкил ба ман баскетбол буд, ки натавонистам дар он ҷой гирам. мақсад дорам, ки дар намуди зудо дар оянда сазоворҳои ҷои аввал шавам. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матн Шодбон Азимов гардид. аҳсан мегӯем ба Шодбон Азимов, ки яке аз варзишгарони фаъол, яке аз варзишгарони беҳтарини барномаи имрӯзаи матн гардид, ки унвони қаҳрамониро ба даст овард. ман бо як умед омадам, ки бар ин барнома иштирок кунам ва ман бовар доштам мақоми аввал мегирам ва инак мақоми аввал гирифтам. ман дар варзиш сабук машқ мекунам ва дар оянда мехоҳам, ки ба мисли Саидалӣ, Салимшоҳ парчамбардори ватан шавам. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матн аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо спорида мешавад. ифтихорнома ба Мустафо Тағоев спорида мешавад. аҳсан мегӯем. ифтихорномаи дигар ба Амир Шафиев мукофотонида мешавад. ва ифтихорномаи ниҳоӣ ба Шоҳрух Ҳомидов спорида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матн, ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз варзишгоҳи Борбад манзури шумо гардид. бовари комил дорем, ки барномаи имрӯзаи матн ба шумо низ писанд омад. хайр то барномаи оянда.